зиёда нафароне ки зебоӣ дӯст доранд ҳамеша пай муваффақиятҳо давонанду мехоҳанд ин зебогиҳоро бо диди худ тасвир намоянд. салом тамошобинони гиромӣ, барномаи соҳибҳунар аст манзури шумо. соҳибҳунари навбатии мо писараке мебошад ки бо якҷаҳон самимият таассуроташро рӯи коғази сафед тасвир менамояд ва дар ин ҷода низ муваффақ ҳам гардидааст. ҳунар сармояи гаронест ки онро бо ягон дороӣ сарват ва симу зар харидан номумкин аст. ҳунар инсонро бузургию шаҳомат бахшида ӯро болидаруҳ мегардонад. ҳунар зиндагиро зебоӣ мебахшад. шахси соҳибҳунар дарахти босамареро мемонад ки шабеҳи меваҳои болаззату хӯрданибоб аст. шахси соҳибҳунар дарёеро мемонад ки онро ҳар лаҳза обест зулолу ошомиданӣ. санъати тасвирӣ яке аз ҳунарҳое мебошад ки аз замонҳои пеш маъруфият дошта то имрӯз дар байни мардум маъмулу машҳур мебошад. рассом шахсест ки дид ва тахайюлоти худро тавассути қаламу муқаллам рӯи авроқи сафед тасвир менамояд. қаҳрамони имрӯзаи барномаи мо Садриддин Рабиев мебошад. ӯ ҳамагӣ 14 сол дошта айни замон дар синфи 8-уми муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 19 ба номи Шафе Баротовӣ деҳаи кавшдузони ҷамоати деҳоти Хонақои Кӯҳӣ шаҳри Ҳисор таҳсил мекунад. аз синни хурдӣ меҳри санъати тасвирӣ дар дилаш ҷо гардида дар вақтҳои холигиаш ба тасвири манзараҳои зебои кишвари азизамон машғул мешуд. ҳамин буд ки дар озмуну чорабиниҳои мактабӣ фаъолона иштирок намуда сазовори ҷойҳои ифтихорӣ мегардид ва то имрӯз аз маҳсули ҳунари хеш дорои чандин сипосномаву ифтихорномаҳо мебошад. Рабиев Садриддин яке аз шогирдони беҳтарини устод Сафаров ба шумор меравад. вай дар расмкашӣ маҳорати хеле баланд дорад. чӣ дар озмуни дохили мактабӣ ва чӣ шаҳрӣ ва инчунин дар озмуни ҷумҳуриявӣ низ ҷойҳои намоёнро ишғол намуда соҳиби якчанд ифтихорномаҳо гардидааст. фарзанди ман аз синни 4 солагиаш ба ҳамин рассомӣ завқ карда аз ҳамин синни 4 солагӣ ба рассомӣ шуғл пайдо кард. шуғли асосӣ ҳамин рассомӣ ҳаст. ҳозир хаббоварӣ дорам ки дар оянда як рассоми беҳтарин бояд шавад, барои он ки бисёр завқу ҳавасаш ба ҳамин рассомӣ ҳаст. ҳама вақт бо ҳамин қаламу коғаз кор мекунад. феълаш дар оилаам, дар мактабам, дар ҳамсояам, бо ҳамсолошам беҳад хуб. Садриддин дар байни ҳамсинфонаш рафтори намунавӣ нишон дода дар дарсҳо фаъолона иштирок менамояд. маҳз аз ҷиҳати хислати хуб доштанаш имрӯз ҳамсолонаш аз ӯ ифтихор доранд. бо Рабиев Садриддин дар як синф таҳсил менамоем. ӯ бисёр писари боодоб ва боақл мебошад. агар мо ба ягон душворӣ рӯбарӯ шавем, ӯ ба мо кӯмак мерасонад. вақте ки мо ба расмҳои ӯ нигоҳ мекунем, мехоҳем мисли ӯ расм бикашем ва ӯ бо мо дӯст мебошад ва ҳамеша мо бо якдигар дастёрӣ дароз менамоем. дӯсти Садриддин мебошам. мо дар мактаб дар як синф бо ӯ таҳсил менамоем. мо ӯ ҳамеша ҳамқадамам мебошад ва ман ӯро бисёр дӯст медорам, чунки ӯ ҳамеша ба корҳои хонагии ман инчунин ҳам дар мактаб ҳам дар кӯча ёрӣ мерасонад ва ӯ ҳамеша ман аз дарс кай вақте ки дарсро намефаҳмам аз ӯ мепурсам ва ӯ ҳамеша ба ман ёрӣ мерасонад. ман ба ӯ орзу дорам ки ба қуллаҳои баланд зиндагӣ бирасад ва ӯ дар ҳамон нақшаҳое ки дар оянда ба худ дорад бирасад ва дар оянда як рассом, як номбардори ватани мо бошад. Садриддин аллакай паҳлӯҳои нозуки ин ҳунарро аз худ намуда тавассути тасвирҳояш нишон медиҳад ки ӯ ин ҷодаро ба хубӣ аз худ намудааст. расмҳои тасвирнамудааш ки мавзӯъҳои мухталифро дар бар мегиранд далели гуфтаҳои болост.
ҳангоми ворид гаштан ба ҳуҷраи Садриддин мо шоҳиди он гаштем ки Садриддин аллакай ҳамчун як рассоми ботаҷриба аст, зеро ҳар як расми тасвирнамудааш дорои маъниву мазмуни баланд мебошанд. дар вақтҳои фориғ аз дарс Садриддин ба корҳои хона ба бародарону амакҳояш ёрӣ медиҳад. ба корҳои хонагӣ ба бародарош ёрдам мерасонад. Мо фарзандоя ба роҳи ватандӯстӣ ҳамин тарбия карда истодем. фарзандои ман ҳайсияташ дар маълумоти олӣ дорам, дар мактаби олӣ мехонанд. инашам боварӣ дорем ки оянда дар мактабҳои олӣ рафта таҳсил карда оянда ба ҷамъият ёрирасон шавад. баъди бохабар гаштан аз ҳаёту фаъолияти Садриддин хостем бо ӯ суҳбате ороста атрофи ҳунару нақшаҳои дар оянда доштааш пурсон шавем. салом Садриддин, хушҳол аз онем ки имрӯз ҳамчун қаҳрамони барномаи соҳибҳунар иштирок доред. ташаккури зиёд. сараввал бигӯед ки аз чандсолагӣ қаламу муқаллам ба даст гирифтеду ба расмкашӣ оғоз намудед? ман аз синни 4 солагӣ ба расмкашӣ шурӯъ кардам. хуб, хеле хуб. хуб, ҳамон расми тасвирнамудаи худро дар ёд доред? масалан чӣ мавзӯъро дар бар мегирифт? бале, ман аввалин расми кашидаи худро дар ёд дорам ки дар мавзӯи баҳор буд ва ман манзараи баҳорро тасвир карда будам. хеле хуб. Садриддин, аввалин устоди шумо дар ин ҷода кист? аввалин устоди ман дар ин ҷода падару модарам мебошанд ки маро дар ин ҷода дастгирӣ карданд. хеле хуб. Кадом рангро шумо бештар дӯст медоред? ман бештар ранги сабзро дӯст медорам, чунки Тоҷикистони мо сарсабзу хурам аст. акнун бигӯед ки кадом лаҳзаҳоро мехоҳед бештар тасвир намоед? ман аз ҳама бештар лаҳзаҳоеро мехоҳам ки манзараҳои Тоҷикистони худамон бошад ва манзараҳои Тоҷикистонро тасвир намоям. боре ҳам расмҳои тасвирнамудаи худро ҳисоб кардаед? Масалан ту имрӯз чӣ қадар расм тасвир намудаед? ман боре ҳам расмҳои худро ҳисоб накардам. бинандагони гиромӣ, мо инҷо беҳтарин расмҳои тасвирнамудаи Садриддинро ҷамъоварӣ намудаем ки мехоҳем ин лаҳза манзури шумо гардонем. бо ҳам тамошо мекунем. Садриддин, дар расмкашӣ шумо бештар ба кӣ пайравӣ мекунед? дар расоми ман бештар ба устодам пайравӣ мекунам. хуб, устоди шумо дар ин ҷода яъне кист ва мехоҳед дар бораи ҳамин устодатон як маълумот диҳед? устоди ман дар ин ҷода Ашуралӣ Ҳамроҳхонов мебошад ки он кас марди бениҳоят хуб ва моро сахт меқапад ки мо бояд ба гуфтаи устодамон гӯш диҳем ва расмҳои гуфтаи ӯро хуб тасвир намоем. хеле хуб. Садриддин, мегӯянд рассом тамоми орзуву нақшаҳояшро дар расмҳояш тасвир мекунад. шумо чӣ? ман ҳам тамоми орзуҳои худамро дар варақи сафед тасвир менамоям.
яъне ҳангоми тасвир шумо кадом ҳолатҳоро бештар ба назар мегиред? ман дар вақти тасвир кардан аз ҳама пештар ба расми мекашидаи худам аввал бисёр диққат медиҳам ки он ҷоҳои торикию вайашро бинам. хеле хуб. ба ақидаи шумо вақте шахс мехоҳад рассом шавад чӣ ҳолатҳоро бояд бештар ба назар бигирад? аз ҳама бештар ӯ бояд ба расми мекашидаи худаш аҳамият диҳад ва бо қалам муқалламҳо кор карда тавонад. бинандагони гиромӣ ногуфта намонад ки бо иқдоми телевизиони Баҳористон ҳамасола вобаста ба ҷашну идҳо озмуни рассомони Наврас баргузор мегардад ва дар ин озмун иштирокчиён аз ҳар гӯшаву канори кишвар расмҳои тасвирнамудаи худро ба телевизиони Баҳористон меоранду тариқи эфир тамошояшон мекунанд. хуб, яке аз иштирокчиёни фаъоли ин озмун Садриддин ҳам ба ҳисоб меравад. хуб Садриддин, ба ақидаи шумо ҳамин гуна озмунҳо ба насли Наврас чӣ гуна манфиат дорад ва шумо ба кадом хотир расмҳои тасвирнамудаи худро ба ин озмун пешниҳод намудед? ман ба ин озмун барои ғолибшавӣ расмҳои худамро мефиристам. ман дар ин озмунҳо иштирок кардам ва сазовори сипосномаи ифтихорномаҳо гаштам. Садриддин, кадом фанро бештар дӯст медоред, албатта ба ғайр аз фани санъати тасвирӣ? ман ба ғайр аз санъати тасвирӣ забону адабиётро дӯст медорам. аз ин фанҳо боре ҳам дар олимпиадаҳои байнимактабӣ иштирок кардаед? ман иштирок накардам ва мехоҳам иштирок кунам. хуб, ташаккури зиёд. баъди хатми мактаб шумо ҳуҷҷатҳоятонро ба кадом донишгоҳ ё донишкада супориданед? ман баъди хатми мактаб ҳуҷҷатҳои худамро ба донишгоҳи дизайнерии ҷумҳурии Тоҷикистон супориданиам. яъне дар оянда ҳамин ҷодаро интихоб карданед? хуб, ба шумо муваффақият мехоҳем. шумо ба он нафароне ки мехоҳанд ҷодаи рассомиро интихоб кунанд чӣ тавсия медиҳед? ман ба он одамоне ки ин ҷодаи рассомиро интихоб мекунанд дар ин ҷода бурдбориҳоро хоҳонам ва ба онҳо роҳи сафедро мехоҳам ки онҳо дар ҷодаи худ муваффақ гарданд. ташаккури зиёд барои маслиҳатҳои хуб. боварӣ дорем аз суҳбати имрӯзаи мо ҷавонон ба худ як ғизои маънавӣ гирифтанд ва дар оянда баҳри пешбурди кору фаъолияти худ яъне талош меварзанд. бинандагони гиромӣ, ин буд барномаи соҳибҳунар ки тӯли ин лаҳзаҳо манзури шумо намудем. то барномаҳои оянда сеҳатманду пирӯз бошед.